салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза аст абаяҳои дубайст ки тоза духтаро як бор нишон метиҳам ё расветкош як расветкаша нишон тед хеле духтай ё чанди напаҷон ё 500 сомон скидка шудаган скидка кадаген духтаро дар бозори Корвон даҳум дарвозе тараф тили бозор магазини 6 духтаро магазини шаги кати медурен тарафи дасти чап дасти рост мегардин омадан мегирен ай тараф дасти рост шашум магазин ина скидкаи калон дар бозори Корвон Нурам 500 сомон раст кишони то размери 64 пуш одамои 120 кило 40 кило адам мешавад духтаро даставка ҳам доранд духтаро касе даставка мехоҳад марҳамат WhatsApp дар рӯи экран 550 сомон ҳоҷиёнора кадаган ручной работа духтаро набаре наздик нишонти мостинша бинед диден духтарако ҳама борошон тоза дубай духтаро хеле аксия кам мешавад 600 сомони ҳиҷоб 600 сомон бо арзон мекунад танаи ападам хаташ дигар моделиш ҳастай доставка ҳам ба шаҳри Россия дорам ям 600 духтар доставка ҳам ба шаҳри Россия ҳам дохили Тоҷикистон конкрет харидор WhatsApp дар рӯи экран марҳамат бинависед на духтар сафед чам буда ҳам сиёҳош корошам хеле корои дастӣ дорад остиношон ина دیدین؟ اینجا دسته با 400 سومانی نه دخترو سکیتکا کتی 400 سومانی اینجا برای مادر رو اینجا هم 400 سومانی نیاز این دوی که این پرپرک داره ایش دخترکو پرپرک داره خیلی هم رسکشان یکی خوش رو تو قعبه یا تو قعبه شرف کتی بده دخترو 400 سومون سکیتکای کلان هم یا 800 1100 1200 بدگه های دخترو عکس کردن کسی اسپید کنه مرحمت خریداری کنه سکیتکا شدگه نیشم 500 سومونی یا هم 800 900 به دخترو اینجا ویبر به حدی بعد کلانای کسی بیه مسای نزدیک بینه یا ارگانزا платья ё 1700 сомония 1600 сомони да метем бароятон пешма духтаро ай номи канали мо гап занен подписчикои мода арзон карда метиҳанд духтаро боҷада аст 600 сомони расветка дора расветка дора духтаро мо ҳарчи нишон метиҳам ба қад нигоҳ кунен диден 600 сомон и хеле нарх наво дар ягон ҷо бори дубай намёзи узбекистон худаш қариб 500 600 кардагай и хеле нархи скидкара духтаро успед кунен харидорӣ кунен барои худтон наҳоҷоно бисёре ҳоз ами либосо бисёр харидорӣ кардесан иди қурбоном наздикай моҳи 600 сомони на 600 сомон духтаро ҳоҷонои ёшак метавонен аи цветашон бигирен ҳаҷи фарзам наздикай духтаро на успед кунен либосои ҳаҷравитона бигирен ё чанди будам ё 600 сомон неёшам 600 сомон духтаро ё оригинали дубайс кишай як намуд скидка шидаган 600 сомон ё 750 сомони будан 600 сомон ҷои шича ё 600 сомон ҷои мешудагиш духтаро баъд ин намуд омадагай новинка ё 750 будан ози 650 ҷои шича наметим дидан духтаро нарх наво бомба бори дубай духтаро ручной работа корои дастишон беҳад бисёра на остинош яқабат буде просто расветка дошта та расветка кадаге шарф кати дорам будем байҷаи ёс 550 неёш сафед чам ҳаст духтарако 550 сомон кадаге оригинали абая ду се 4 расветка буде диден бор молошонам ҳастай румол доранд духтар қатишон румол шарф румоли чоркунҷа дорад духтар як бор нигоҳ кунед нишонтиём румолои калон дорам барои зана румолои чоркунҷаи калон дошта духтаро ман рақамҳои савдогара дар рӯи экран мондам маълумоти пуррара духтаро айхчон мегиред ай ҳамачон размер доранд абманка дорем 550 барои ҳоҷиёт скидка шудаги не духтаро атманкаҳошонам хушрӯ ҳоҷионода дар корай 550 сомон скидка кадаган бори дубай духтаро баъд ина ёрам скидка шудаги 550 нишон 550 буда духтаро скидка кардаган касе успед кард бе харидорӣ кунад метавонен доставка кун духтаро доставка касе доставка мехоҳ ба вай насе ватсапошон насе ай наздик дидан мехоҳем бозор бием на духтаро дойкош набиден чӣ хушрак атласи атласи буда духтаро
бози вақт шад 3-4 та ранг дорад, размерош ҳам ҳаст духтарако. размерош ҳам ҳастай, розовиш ҳам ҳастай, писташки светш ҳам ҳастай. ё чӣ қадр хушрӯй нозида. бо ҳаст дувойко 800 сомони ани дувойко 700 метим. 800 будаги духтаро нархи пешна, нархи акси 700 сомони. Амхе ручной работа дора. Май бурай наздик нишонтиям. Набинен. Корои дасти. На успет кунен, харидорӣ кунен духтаро. бо ҳастай барои ҳоҷиё. бе ҳечи. Абай холиёки 750 650 метим ёра. нешам духтаро аҷоибот хушро нигоҳ кунем барои ҳоҷиёно. Скидкашон беҳад скидкаи хушро кардаган. скидкаи беҳад хушро кардан успет кунен духтаро биен харидорӣ кунен. баъд мо итальянский шолк дорем, агар касе ки фаҳмад бо ёра качестваш чӣ қадр зури бадайда. На духтаро мебарам. итальянский шолка ё 1400 бидан 1200 сомон шидай. итальянский шолка касе духтаро качестваша медона ёда арзона нигоҳ кунен дар дигар ҷо 1,5 даҷа 1200 сомон кардаган скидка кати. бо расветкош ҳам ҳастай. ина расветкоша я бор ихикем нишонтие. Ай дигар чизая. баъд и 1300 сомон. и гирбишина шифонай. гирбишина сип сиё духтаро телефон ма дар рангиш сафед. и качестваш беҳад хубайда. уже иш барои модаро аҷоиб ва хушро. 1200 дида метем ёра. 1200 метиан духтаро. духтаро абаёшона бинен як бор дар бораи скидкатон гап мезадем. маълумот ё 1300 сомона. ҳозир скидка 5 рӯз рафтаеста 900 дида метем тон. диден духтаро ку да 5 рӯза скидка доран касе успет кард бархтои алман али гуфтива гапо бори дубай успет кунен харидорӣ кунен духтаро. то 5 рӯза скидка рафтаеста. инаярам бархта 1600 сомона 1300 сомони да метем ёра. ин духтаро 1600 сомона чиза 1300 да метиан успет кунен харид кунен доставка ҳам доран духтаро. ина боло амина харидигар боло 1500 сомон 1200 сом да метем. 1500 дора духтаро 1200 ди кадаган скидка кадаган балхошон балхои тозаҳай духтаро. ҳам абая ҳам платья ҳам болода платья ҳам доран духтаро. ина платья ёра 1100 дида метем платьёро. диден чӣ қадр хушрӯ ҳамаш ручной работаи духтаро. на успет кунен харид кунен то духтаро. 5 рӯза скидка рафтаеста то 5 рӯза мағозаи мағоза дар бозори Корвон қарор дорад. даҳум дарвоза шашум магазини шишагидай духтаро. булорам як абзор када нишонтием. Диде абаёшон чӣ қадр вибр калона. мая бурозай берим бу нишон метием. на даҳум дарвоза кати медурем магазини шишаги духтаро. анами хел медурен рост тарафи дасти рост магазини анами апа. духтаро ина танаи апада абаяра бинен. ина да дастшонам ҳастай. нархшон 900 сомон бу чанд кадаган ҳозир? 750 сомон кадаган духтаро кунем ручной работа. диден? ҳозир 600 сомон да метем. то 5 рӯза 600 сомони да метем. то 5 рӯза скидкаи калона ина успет кунен харидорӣ кунен духтаро.